Совершайте денежные переводы с электронного кошелька DC Next на все карты UnionPay в Китае. Гӯш кун, занак, хона ба гапи ман гап, фаҳмидӣ? Эхе минғир минғир буд бедбуд накун ман ба, фаҳмидӣ? Ман акор биём, нағз омдид мегуфта хандида пешвоз гирифт, фаҳмидӣ? Ин тенкирибдан навардид, вай тенкирибдан навардид, ту кали мана гарай накун, фаҳмидӣ? Набошад мезанам ай ку. Сони худат хафа меши бекун, фаҳмидӣ? Ман ҳеҷ азоб намекашам, если что, ту азоб мекашӣ, кӯча мемонӣ, фаҳмидӣ? Бек бекоро войма накун ман ба. Хона ба гапи ман гап ми, гапи ман гап. Гап тамом ва салом, фаҳмидӣ? Дига лишний гап умуман нашунавам ман. Бачаҳоям худат нигоҳ мекунӣ, авқотам худат мекунӣ, фаҳмидӣ? Ман ба ин кунид вай кунид нагӯ. Ман кай хоҳам, худам дониста корам мекунам. Дига лишний гап умуман нашунавам ман. Бачаҳоям худат нигоҳ мекунӣ, авқотам худат мекунӣ, фаҳмидӣ? Ман ба ин кунид вай кунид нагӯ. Ман кай хоҳам, худам дониста корам мекунам. Фаҳмидӣ гапама? Дига лишний гап назан ман ба. Э, дадош, сали баландтар гап занед ё ҳаминҷо омда гап занед? Пеши ман ба би? Вай, занак, вай, попкорна чӣ хелиши гирам гуфтам? Шоколад нишами, карамел нишами? Э, любойши гиред, гифтан гиред. А, гиред. Э, адор истода ман ба войма мекунед? Эстар бед? Ҳа, шуд, шуд, ҳозир гифта мерам, ҳозир, ҳозир. Транспортная компания «Амонат Карго» доставит вашу посылку из Москвы во все регионы Таджикистана быстро и по самой низкой цене. Отправляйте ваши посылки, не выходя из дома. Вывоз груза бесплатный. Мой выбор – «Амонат Логистикс».